салом бинандагони арҷманд, дар чанд дақиқаи баъди дар бораи қарори бастани чандин созмони ҷамъиятӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, як рейди зидди муҳоҷирони тоҷик дар хобгоҳи Москав, аз саргирии содироти цемент аз Тоҷикистон ба 1 миллион нафар наздик шудани шумори туристони тоҷик дар Узбекистон ва хабарҳои дигар мегӯем. субҳи 8 август мақомоти Украина хабар доданд, ки шумори қурбониёни ҳамлаи мушакии Русия болои шаҳри шарқии Покровск ба 7 нафар баробар шудааст. Ба нақли онҳо, бар асари ин ҳамла, ки шаби гузашта ба вуқӯъ пайваст, наздик ба 70 кас ҷароҳат бардоштааст. мансабдорони Украина мегӯянд, амалиёти ҷавобии зидди нирӯҳои ишғолгари Русия дар ҷанубу шарқи ин кишвар идома дорад. ситоди кулли нирӯҳои мусаллаҳи Украина иброз доштааст, ки нирӯҳои ин кишвар дар самтҳои шаҳрҳои Бердянск ва Мелитополи вилояти Запорожье амалиёт пеш мебаранд. ситод хотирнишон кардааст, ки артиши Украина 9 дафъа афроди низомӣ, амборҳо ва таҷҳизоти Русияро ҳадаф қарор дод. рӯзи гузашта полиси Русия садҳо муҳоҷирро аз хобгоҳе дар шаҳри Москав мавриди бозпурсӣ қарор додааст. дар наворе, ки корбарон фиристоданд, дида мешавад, полис муҳоҷиронро маҷбур мекунад дастҳо пушти сар шинохез кунанд. муаллифи видео гуфт, бо вуҷуди дуруст будани ҳуҷҷатҳояшон, кормандони ҳифзи ҳуқуқ аввал муҳоҷиронро масхара карда, баъдан қисме аз онҳоро ба автобус савор карда бурданд. сафорати Тоҷикистон дар Русия дар ин бора расман чизе нагуфтааст. эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаётӣ. мақомоти тоҷик мегӯянд, баъди як нофаҳмии миёни ширкатҳо, содироти цементи истеҳсоли Тоҷикистон ба хориҷа аз сар гирифта шуд. Баҳриддин Сироҷиддинзода, раиси агентии содироти назди ҳукумати Тоҷикистон, имрӯз дар нишасти хабарии ниҳод гуфт, чанд рӯз қабл миёни ширкатҳои цементбарорӣ нофаҳмие дар мавриди нархномаву пардохтҳои андозӣ пайдо шуд ва қарори манъи содирот баромад, вале бо ин вуҷуд ба гуфтаи ӯ содироти цемент ба Ӯзбекистон ва Афғонистон ҳамчунон идома дорад. рӯзи гузашта Шерали Кабир, вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон, дар нишасти хабарӣ дар посух ба саволи мушобеҳ гуфт, манъи содирот 5 рӯз буд ва ҳоло содироти он ба кишварҳои хориҷӣ ҳамчунон идома дорад. ба иттилои Шерали Кабир, дар нимсолаи аввал корхонаҳои цементбарорӣ 2 миллион тонна цемент тавлид карданд ва беш аз нисфи он ба Афғонистон ва Ӯзбекистон содир шудааст. ширкатҳои цементбарорӣ дар дасти соҳибкорони наздик ба ҳукумати Тоҷикистон мебошанд. мақомоти тоҷик гуфтанд, дар ним соли ахир фаъолияти 5 созмони иҷтимоиро дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барҳам доданд. Асадулло Ҳакимзода, муовини вазири адлияи Тоҷикистон, рӯзи 8 август дар нишасти хабарӣ дар посух ба саволи радиои Озодӣ гуфт, дар пайи санҷиши беш аз 140 иттиҳодияи ҷамъиятӣ дар ин вилоят фаъолияти 5 созмон, аз ҷумла Номус ва инсоф, Ассотсиатсияи ҳуқуқшиносони Помир 5, ҷавонони ноҳияи Шикошӣ ва клуби гӯштини Шайдон манъ карда шуд. ба гуфтаи муовини вазири адлия, фаъолияти созмонҳое қатъ карда шуд, ки бо гурӯҳҳои ҷиноӣ робита доштанд ва сармоягузорӣ мешуданд. ӯ гуфт, ин созмонҳо бар асоси ҳукми додгоҳ барҳам дода шуданд. фишор болои ҷомеаи шаҳрвандӣ баъди саркуби пурхушунати эътирозҳои порсола дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон шиддат гирифт. ҳомиёни ҳуқуқ мақомоти Тоҷикистонро барои поймолшавии бераҳмонаи ҳуқуқи сокинони Помир айбдор мекунанд. аз миёни беш аз 3 миллион туристе, ки дар давоми 6 моҳи соли ҷорӣ аз Ӯзбекистон дидан карданд, тахминан 1 миллион нафар ё 3/1-ашро шаҳрвандони Тоҷикистон ташкил доданд. Тренд бо такя ба омори давлати Ӯзбекистон хабар медиҳад, ки 958 500 шаҳрванди Тоҷикистон имсол ба кишвари ҳамсоя сафар карданд. баъди Тоҷикистон, аз назари зиёдии шумори туристонаш дар Ӯзбекистон, шаҳрвандони Қирғизистон, Қазоқистон ва Русия мебошанд. сафари бераводиди шаҳрвандони Тоҷикистон ба Ӯзбекистон баъди дар соли 2018 пурра барқарор шудани муносибатҳои сиёсию фарҳангии ин ду ҳамсояи наздик имконпазир шуд.
имрӯзу фардо бар асари обшавии пиряхҳо дар як қатор ноҳияҳои вилояти Суғд, ноҳияҳои тобеи Ҷумҳурӣ ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон хатари омадани сел вуҷуд дорад. Дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда огоҳ кардааст. Аз сокинони ин минтақаҳо даъват шудааст, ки бо эҳтиёт бошанд, ба хотири амнияти ҷонашон аз рафтан ба шикоргоҳу моҳидорӣ ё ҳезумчинӣ худдорӣ кунанд. Дар селҳои шаби 6 ба 7 август дар ҳудуди деҳаи Мадми ноҳияи Айни 4 манзил қисман 4 иншооти ёрирасон ва 300 метр роҳи ин деҳа хароб шудааст. Дар қитъаи роҳи Душанбе Ваҳдатлахш дар ҳудуди деҳаи Арчакапаи ноҳияи Нуробод обе аз соҳилҳои Сушат баромада тахминан 200 метр роҳро зери об кард. ва акнун қурби асъор барои имрӯз 8 август бино ба нишондоди Бонки Миллии Тоҷикистон. Қурби 1000 рубли русӣ 113 сомонию 50 дирам, 1 доллари амрикоӣ 10 сомонию 93 дирам ва 1 евро 12 сомонӣ таъин шудааст. қурби пул дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад фарқ кунад. Ин буд чанд хабари муҳими соат. 4 соат баъд дар барномаи ахбори озодиво мехӯрем.